варзишгари тоҷик Шоҳрух Назаров дар чемпионати Осиё ва Уқёнусия оид ба самбо, ки дар шаҳри Тошкенти Ҷумҳурии Узбекистон ҷараён дорад, бо мағлуб намудани рақибони худ соҳиби ҷойи якум ва медали тилло гардид. ӯ дар вазни 79 килограмм байни варзишгарони нобино ва сустбин қувваозмоӣ намуда, бо касби имтиёзҳои баланд ба ин муваффақият ноил шуд. ин варзишгари муваффақро дар даромадгоҳи ноҳияи Шаҳри Нав намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷавонону наврасон ва аҳли оилаи ӯ истиқбол гирифтанд. дар ин мусобиқае ки мо иштирок кардем, чемпионати Осиё ва Уқёнусия буд, ки дар он ман хушбахтона сазовори медали тилло гаштам ва парчами Тоҷикистонро дар он ҷо баланд карда суруди миллии мо танинандоз гардид. Ман дар вазни 79 килограмм баромад кардам ва рақиби аввалини ман аз Узбекистон буд, ки онро ба ҳисоби 8-0 мағлуб кардам ва рақиби дуюми ман аз Қазоқистон буд, ки онро низ 8-0 мағлуб карда ба финал баромада ва ба финал рақиби австралиягии худро бо ҳисоби 8-0, яъне бо ҳисоби ҳалол мағлуб карда сазовори медали аввал гаштам. маврид ба зикр аст, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати омода намудани варзишгарони касбӣ ва сафарбар кардани онҳо ба мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ тамоми тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. ҳамаи ин муваффақиятҳои варзишгарони тоҷик самараи истиқлолу ваҳдати комил дар мамлакат ва фароҳам овардани шароити мусоиди тамрин барои онҳо мебошад. мо хурсанд аз он ҳастем, ки имрӯз шогирди мо дар чемпионати Осиё, ки дар шаҳри Ташкент шуда гузашт, сазовори ҷойи якум гардид ва медали тилло ба даст овард. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми имкониятҳоро фароҳам оварда шудааст, ки чунин варзишгаронро мо тарбия намоем. чемпионати Осиё ва Уқёнусия оид ба самбо аз 14 то 20 апрели соли равон дар шаҳри Тошкенти Ҷумҳурии Узбекистон баргузор мегардад, ки дар он беш аз 600 варзишгар 25 давлати дунёро дар вазнҳои гуногун намояндагӣ мекунанд.